Беҳтарин неъмат саломатӣ аст. Аммо бештари мо ба қадри саломатӣ намерасем. Ҳамин чанд лаҳза қабл, чанд соат пеш, худи ҳамин рӯз ман аз ҳуш рафта будам, беҳуш будам. Ҳушам буду, аммо ҳеҷ чиз ёд надорам. Сарамро бардошта наметавонистам. Мега, баъзан мега, Аноя гуфтам. Аноя гуфтам. Вақте ки ба ҳуш омадам, гуфтам: «Оё ёд дорӣ, чӣ гуфтӣ?» Ҳайрон шудам. Гуфтам, шояд ягон гапи безайб назада бошам. Чӣ гуфтам? Гуфтам, фақат Аллоҳ гуфтӣ. Фақат ё Аллоҳ, Аллоҳ гуфтӣ. Камакак истодам, аз худам шарм кардам. Аз худам шарм кардам ба он хотире, ки вақте ки ман сари дастархон менишастам, танаввузунам буд, нон пора мекардам, боре ҳам намегуфтам, ки Худо шукр. Вақте бо дӯстонам мерафтем дамгирӣ ва ҳар лаҳзаи хушӣ, боре ҳам нагуфта будам, ки шукр, чун аз хотирам мебаромад доим. Имрӯз бо аз оне ки ман кӯмак талаб кардам, хулас, фаҳмидед, ки чӣ гуфтанӣ будам. Бовар кунед, беҳтарин неъмат саломатӣ аст ва ман ин як саломатиро мисол овардам. Дар ҳар хурсандӣ агар ки мо Парвардигорро ёд кунем, ҳолате ки хурсанд ҳастем, ягон ниёз надорем, вақте ки тангдастӣ омад, баъд Парвардигор лаббай мегӯяд бар. Аммо худи шумо, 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 ҳар нафаре ки гӯш мекунед, ки аст ба монанди ман, аммо боре ҳам ёд нест. Баъд вақте ки бемор мешавем, ба фақат Худо мегӯем, кӯмакам кун. Бо барзами ин нигоҳ накарда, Парвардигор оғӯшашро мекушояд, мекушояд. Худро эҳтиёт кунед, дӯстон. Ростӣ, як ҳолате буд, ман намедонам, ман ба чӣ хотир навор кардам. Шояд лаҳзаҳои охири ман мебуд, кӣ медонад. Одаме чун мегуфт: «Бархез, ки умри ту чун бод равон аст, бингар, ки аҷал дар пайи ҳар пиру ҷавон аст. Бо гиря мусаффо бикун оидаи дилро, то кай ҳама даъвои ту аз рӯи забон аст». Дар ҳолати хушҳолӣ Парвардигорро ёд кунед, ки дар ҳолати тангӣ шуморо ёд кунад. Боқӣ Худо нигаҳбони шумо.